ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, хеле ошид ки навори нав напардохтем. Имрӯз дӯстон як навори хонаи квартира аст дӯстон. Ба навор мегирем, тамошо кунем. Лайк монед дӯстон, нашуд реклама зан занед дӯстон. Кадоме нафарони хонаи фурӯшӣ доранд зан занед, ҳатман омада ба навор мегирем. Барои фурӯхтан ёрдам медиҳем дӯстон. WhatsApp дар поён зан занед дӯстон. Нашуд обуна шуданро фаромӯш намекунем. Нафароне ки тамошо мекунем, лайк монданро ҳам фаромӯш намекунем дӯстон. Хоб, хонаи навбати мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Мости Султони Кабир. Ана светофори Султони Кабир аст дӯстон. Ин тараф роҳ ба Калхози Россия мешавад дӯстон. Хона ана ҳамин сари роҳ, ана ҳамин биное ки фасад дорад дӯстон. Се бино аст, се чорта бино. Фасадаш задагӣ аст. Бинои 13 ошиёна дӯстон. Хона дар 9 этаж қарор дорад. 90 квадрат, 2 дар хона. Шкатур ҳама чизоаш мешавад дӯстон. Фасадша задагиян, ранг боша ба наздикӣ мекунанд, ба иҷозат ба ремонта додагиян. Хариди фурӯш шартномавӣ мешавад дӯстон. То охирша тамошо мекунем, нарша, номероша ҳамаша гап мезанем дӯстон. Сари роҳ аст дӯстон. Хоб дӯстон, ана ҳам ба дарун дар омадем. Бинои 13 ошиёна гуфтем. Бари дом аст. Рӯи дом аз он тараф аст, аз тарафи роҳ. Хонае ки фурӯшӣ аст дӯстон, аз бари бино, мақсад аз пушти бино мешавад. Аз ин тараф тризоаш угул аст. Инҷо дӯстон мактаби калон сохта истодаанд. Як мактаби калон сари роҳ аст, южни. 90 квадрат. Хона дар 9 ошиёна дӯстон. Хоб дӯстон, ана падес хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. дӯстон перегородкаш кардагӣ аст. Инҷо ду хонага, мақсад метавонед перегородкара се хонага бикунед. Сайро дар ҷои ҳоҷатхона душевои санузел. Як коридори калон мешавад дӯстон. Инҷо ҷои кухня допустим ва ду дар хонаи дигар дар инҷо. Як то хонаи калон ба балконаш 4 триза дорад. Ҳама ҳамин хонаҳои дуюм хона. Аз бар, аз пушт триза. Метавонед дӯстон хонара бигиред, айсар 3 хонага кинед. Ҳозир 2 дар хона кардаган, метавонед 3 дар хона кинед. Мақсад кухнера ҳамин коридор да ягон ҷода ҳамин ҷода кухня кинед ё хона ба ҳисоб шавад дӯстон. айни ҳол монтажо ҳама гузарондагия, турбош ҳамаш кардагия. Мақсад бинорам лифтча уже овардагӣ часпондести ҳам бигем мешава. Мақсад моторш мондаги ҳамаш турбояй. Шкатуршам ба наздикӣ сар мекунад. Уже дар ин бино ҳама уже ремонта сар кардагиам дӯстон. 90 квадрат гуфтем. Квадратш может камтарак бисёр меша ё кам меша. Иша меёем худтон мефаҳмед дӯстон. дарои главниш як бургар такрор мекунем дӯстон. Хона гуфтем қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, болои Султони Кабир, молодёжни. Болои мост дӯстон. Доми 13 ошиёна. Хона дар 9 ошиёна қарор дорад. Тризоаш аз бари бино дӯстон. Аз бар 4 триза дорад, 90 квадрат, 9 этаж хонаи фурӯшӣ. Хона уже ду хонага кардагиан. Мақсад метавонед ки 3 хона кинед дӯстон. 2 комната аст, 90 квадрат. Нархи ин хона $36,000 амрикоӣ. Хариди фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. Номерои телефон барои тамос 918 66 00 28.
зан занед дар ҳамин номеро дӯстон маълумоти худро сӯхтона медиҳад. Фасад зада агар мақсад лифтчам уже часпондесиям ба наздики лифтчам чӣ мекунанд ба ремонт иҷоза додагиянд хариди фурӯш шартномавия мақсад нашуд реклама зан занед дар номерои админ ватсап ҳаст дар ҳамин номерои кунунӣ мо ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хуб раҳмати калон барои дастгириҳо дӯстон лайк обуна шуданро фаромӯш накунед.